Почнем хай пайп я хелеш номус шам хе партофтеса ака барои ин просмотр барои сумака. Yani bayağı gapşa şunu mezani bak. Saat foi. Хайп намеши дар интернет мен бромада ка ба гуфта. Отиш намерафт ам хе туме фамилии ам соҳиби ам батл мефами тамом панош бахт дод. Па минимуму навик шнапса за. Сад фоиз. Навикиш ай шнапса соз барои ки аз зиёд кардаги буд чизоша. Шемралик навик шак шогирди шоная. доруҳои алҳадая дар шакли равған ва капсула ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад. доруҳо барои баровардани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред ё ин ки дигар мемориҳои пӯсти бадан доред. пас ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои соф савдо. агар ки шумо ба варзиш машғул бошед метавонед аз протеинҳо ва гейнерҳои соф савдо истифода баред. доставка дар шаҳри москва ва санкт петербург аз 1 то 2 соат мебошад. доставка барои дигар шаҳрҳо бошад аз 1 то 2 рӯз. аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад. Ассалому алейкум. Салом алейкум. Брат, чё кали? Короче, хей, ҳама. Шукрона, алло. Гуфтум як суҳбатча кунем барои ҳамон даъватмон рад накардем минатдорум брат. Ва ты худ медонӣ ки ози репи тоҷикӣ да инам хеле гапи чап нашидестай. Ава тишина рафса ягон гапи зиёдӣ нест. Ва хайрат амин ҳусейн батли навик шнапса далгажданира ташкил кард ва бо камтар метавонем аминҷа ягон савол тем. Якум савол амеяе ки батла тамошо кардӣ? Ҳо, дина шав. Чӣ гап шид ба гуфта? Безеб ба худо, ҳар диш безеб. Ҳар диш? Ҳар диш. Ман гуфтам бой метавонад тури ҳар диш бой дидам. Дар ин савол шнапс гуфта ки яъне ин мужик да чӣ боверния ки ҳар диморо мезанад. 100%. Яъне ба як гап шаҳр шуно мезанем. 100%. батл да чӣ ҷой ягон ҷой маъқул будагӣ дошт? Не ба худо. На шнапс вообще тайёр накарда рӯи варақ хон шов гуфт буромад нав хай навикиш ай шнапса соз барои ки аз зиёд кардаги буд чизоша. агар хеле бигирем па минимуму навик шнапса зад. 100% барои ки тайёр карда. Ман батл медонӣ чӣ намефорам ка? Тайёр кна уже вай ҳам медонӣ чӣ намефорам ка? Ин гу мекуна ку мерава чӣ буд меганч ку хеле буд. Ин немар ам батл намефорам ка ки тайёр намекуна ус мера кас. Я ма ка ду батл кадам ягом зо текст марда. Инес ма текст ма да ҳеч кана додам. Во нам текстошо намекан. Я бовар накардана ё ки 100% ай гум мекини ва нам ва кас наоҷа мера ха поша мегад ба далших мерай. Намара намефора ка ки ҳеч кас бугад. Во я гап шон пи ам хамара намефора ка медони чӣ гапай? Я овоз. Эрут ё я гапи бугу ки па ама овоз бурона нохи. Намам шнапс ба фикрам. Я овоз мега, ами мана намефора ка ин батл да я овоз мега. Хади ки дам батл намеди. Ва 100% ака бахтадо. Аввал общем хоҳиш дошти рафтан ё? Не, ман будум ам фархор да будум ака манам будум. Яъне ҳозир хади навик ха рафтоматон соз нест? Не, ай вақтш рафтомат но соз набуд ака. Намедонам. Но чун? Просто рафтомат но соз мешид. Ҳаматон мактаби? Не, аба ча камара нагӯ хеле ма мактаб ма дига Хати ам каву мешид. Не бахудо. Студия ҷадидон? Охи ҷадидон ака ва ё меомадан ран клен меомадан ака кадоми клен боша баъз нашид ки чия? Значит ва чиста клен будан. Да ҳамунҷа ва шогирдои шон нашидан? Шогирдои шогирди шон ай вай навик чемралик навик шогирди шон ай. Любой хел доказат кард ва шон чӣ доказат кард? Не у шон мега вай шон худаш отказ мекуна қабулшон намекунад. Но ман медонам ку ака ҳақиқата шогирди шон ай 100% бахудо. Бо қатирали я вақт дар ҷадидон разбор мекардан нашуда ҳамин чизо. 100% майра ҷавоб мегӯм бо доказат мекунам форашон. Фаҳмо Элен % ина бест ина мара на %. Агар узанга аминҷа элен ҳамин саволе ки ман гап задам ҳамира элен бо %. Бигӯ бугӯ ҳамин дар ҷадидон ҳамин ралик навик спорт мекардан нашуд ҳам хали темаҳо бугӯ. Чӣ мега ҳамо элен даврои ҷадидон бугӯ кунам элен дурӯғ намега худ медонӣ ака. Бале. Элен бопурс. Ту медонӣ ки шон батли навик шнапса тамошо кард ва дар сторизаш падилица кард гуфт ки хубш карди брат яъне навика брат нависта гида. Ман ба худо намефаҳмам мишон ман корш надорам мишон худо чим хелиш десам нашуда мишон корш надорам бикна брат мега ман намефора ки нами одам нами оз як гап га мақсад
против ма бо ма дарус пас бахизм хатям одам дӯстшам бугум брат фамили уқа коро да ҳақи макина ма бо брат бугум мара намефора барои ма медонам ку иша чӣ меган да ай пушти иш ба иш ки чӣ меган ба мара намефора баъдаш бо биём солшам қатиш бо яҷояшем брат раднойшем намефора мака ба худо идам шонамам хеле айна агар брат гуфта бошад значит ман намедонам мара намефора акам халтемо ба худо راست میدونی اما آدم جای کشتن ترا گفته سایت میخزی آخر میگردی با برات میگویی فهمیدی اکما دا نمیشه خیلی چیزا کردم گفته obş mami gapa soli mohi yanvarda da barnamay da kanal xizmat guftam diki ami odam akma shunbinum tamom 100% آخه اکما من بدونم همه آدم پروتفی ما کار میکنن گفتی خودم جای کشتن مرا میکوا هوای ما چه خیلی با میخزم ببینم یک کاری چیکار مرا نه دیگه این ما دا نمیشه آخه اکا خب پنیت که وای اکا بودم میشه ما کارشون ندارم پناه یامش بخیدو بگیرید تو پدر برشکد دادیم دیگه آخه نمیفورم اکا اینم یک گلاز SMS شده بود یا بخود یا 2-3 شده بود SMS که جوابشون نداده بودم وقت نمیشه برای ماست تا گفتم بیا بگیره مقصد نمیشه وای ریکل فان شده گه تو صبر ریکل حتی دیگه سازد کردی ایش داولی ایشم توبری میکنه میره последнее время хомуши ёки что с тобой чун ба худо ака ё калон жидеса мумкин ягон кор бори дига дай ягон кор данестум ах ягон кор данестум и тобистон да чи кор бори вообще хома да ёмба не я тараф калям да калям гам хали ки мама гун чи кора да баду судиншон да дига короче зиндагиро ҳама тарафа чувства дорем 100% мешама қати в общем проектута якам тарак суҳбат мекардем проект ма ака ростуга проект намекашам ростуга нами студия мерам ака ҳам студия ки рафтам да ҳамон ҷо ягон минуси ба чен дилам пайдо шуда ка тап тугӯш мекунам ам ягон реп мекунам тамом атак бугӯи хеле бинависам фикраш канам ягон проект бикашам и хеле нест ака ростуга ҳам студия не ака не табдики агар сабшук на кафату худ кад нигиро барам я рӯз видео кардем нашуд як барнома кардем даидя мо да нигера да ғамзадара гуфти гапору баро мондардем ва дар ҳамунҷа бениҳоят қард када буд сабаб дар чӣ буд сабаб ростига ман барномаро надидам инами кеш фамиди зангам зад ки бимре тра унам як гудак нямхалим яки REYKL кияй фамиди амура бугӯяй ҳамура мегӯй вай сарказм кади гӯяги намедонам ман ки амхали гуфт ки бимре як гудак наход тра амхали гӯяки REYKL кияй ба ман видео кардам ки ман отатам короче амхали не ба ну михла накардам кеши аломон ба хеле ман видео кардам ки ман отатам исурсо ба бо занг задам ҳамон брачкара ки ака мега ба ну сарказм буд мега ман ягон гап безе буд нагуфтам ака ба худо мега видео будура тамошо кардам ман тамошо кардам даже ҳамон видео ҳамон гап нест ҳамон чиз нест фаҳмиди бабот гуфт богд нависам ки ола амҷа дӯстош аст ака ва хаб додед ки ака ман нигуфтам барои охир ман мегум ки қадма гап зада будам охир брачка уҷа просто вақте ки мегем ки dabroи ты чим гап мезанем просто хеле як шух мекунем ки REYKL-ш кияй бо мегӯй хеле сарказмайку чтобы вайора бифаҳмонӣ ки типа не ман брачкара гуфтам ки нашуд не ман нои мара мегӯян ягон чина гу мақсад ягон тема нака барои ки мара намефора ва 100% фаҳмидагӣ буд но бо ман қачи гап зам бо ҳамон мақсад фаҳмидай ба худо вай бачаи зурай ман ҳеҷ намегӯм як кеши навада оба кеши дастойни ай раҳмати калон брат барои дар барномаи широк кардан хостам ҳамин савола битам ва ба гуфти ту ҳозир ки реально ҳаракат дора ва ояндаи ки хубае ту мисол чанд поколенияро уже диди аз соли 2012 шабошаб дорем ва ту медонӣ ки одамо чӣ хеле подход мекунанд чӣ хеле мехезананд бо чӣ хеле мегузонанд меғалтанд ба гуфти ҳозир ки дастойни инами ҳоз якама як чиз мегум ака аки инами ки мехеза иша худо медона не ки ман як чиз мегум ака инами ҳоз яхе реперора ту бифам чӣ хеле реперо ҳоз инами видео куна биган ма биган ку боваршона мекунам бовар мекунӣ ака ай пишти нами хайп пайп ай пишти нам хали корошон ки любой чизарам хали кадагиан хикади ака ма тарма шидам ма мара ба сафеди қабидан ма ихали шидам ма инами ҳози ба худо мегум ку
мало дура. Хози навик да навики шон буд. Не, охи ман аксар намёк да ягон кас нест, просто якат хид фикр кида, оз намегум ку видео кунам гам ман агем боваршон намекунан халқа ка ай пушти нами аксарияти реперо ай пушти ам хало дамо бовар намекунан ка барои ки ягон хайпе намо накунан ка ягон чизе намо хадига онда ки богам ҳаму биган боваршон намекунан ка ягон зот о и хайпай мегари туғрия меган бовар ка ба худо инами ку ма боваршон намекунам дига инами ку биган ма боваршон намекунам дига ка мо бе худо диҳаро делон накишти охи и хайд нест ака ма агар дар реп мекардам ягон чӣ мегӯям ма ура хостум ки ака омадам ай аквапарка хедам герият омадаги ай чашмот ова инам хели гавдесай ку не ман мегӯм ку ака ма ура хостум ака ки ин мақсад да ҳаққиш дуо кудан ака фаҳмидӣ чӣ хела инами оз инами се рӯзи охирам каса дуо додӣ ту донива худо не надедӣ ака не ана мама мистодум ма гуфтам я мо думо ҳеҷ кар дуо дода нестам бе гуфтам ман як кор кунам кас дигам дуо бутам акара чиста кайсаида ма акара нағз мебинам барои сабаб нагуфт ман гуфтам худо раҳматиш куна и гап хуба ака ина ака доди хотра худо раҳматит куна и раҳмати худо и чизи хуба ака барои ҳамин гапа гуфтам ки худо раҳматиш куна гузашт ки ягон раҳ гузашт ягон ҷоя гузашт ба ҳама дуош дод ака як 2000 одам дуош дод не гуфтам гузашт карочи ака рай даст додем карочи барои ҳамин и чизи хуба ма хостам не зангм зад набардоштем ман сиёши худозода зангм зад чокади гуфта бача акаи саид гузашта гуфтам ҳо ман хонашон растам ки акаи саид ақоратум кароти ман хостум дуош будан тамоми нами қачиз ман мехостум ягон чиз ман хайпай ягон не ман як кора дорум но ҳамин бо мегӯм ака ки сармах ягон кас дигара букшин бовар намекунад айросӣ бимра дига ман овоза намекунам ягон чи намегӯм но мегӯм ку ака ай пишти нами хайпай я хелеши номус шоям хе партофтеса ака барои инами просмотр барои сум ака ина афзал хеле чи хайра гӯш наушникай ман нами чи репим ки ай сад болои ман ҳавоё ман статашош кор намекунам нашуд сум пум нашудам хал чизои ина ман ай реп сум пум дар кор нест ман гуфтагӣ будам бо мегӯм не ки охи барои хай барои суми ютуб тоба кардам худо боз мегӯм ку биган куваршон намекунад ҳеҷ ка дига ҳамин корро мада дар кор нест ҳамин корро ба худо ман тамошо ман намедонам ака ростига ман кадомиша мебинам ягон хайпайп кейсай тоба кан худам хайпой бемаънӣ намедонам дига чи балошон зада чи кука эма акаку хайп намешуд дар интернет мебуромад ака ба гуфта отиши намерафтам ту мефаҳмидӣ ҳамун соҳиби ҳамун батл мефаҳмид тамом панош ба худо 10 рӯз пас баъдаш мемон туғрӣ мешуд корбор хайп шид значит да и гап асос дора барои ки баъди камера бо мегӯм ки бо чихеда чихеда да ай у чизи давлатира ту метавонӣ да чиз бурорӣ да чихе метавоним барои у видео бигирӣ шанбе полис буровардаги бу у мебурора хайна майли бурора корора буровардан мегира иҷада просто як савол ай ки кадоме ки бариш медуромад ку бериш медуромад навик бариш буромад мо маъноира дошт ки навик значит чотки будай ки иҷада тришанат рӯжда мо ям хадар карочи ман коршо надорум ака худо инсофшон буда ака реп бихонан ака реп бихонан ака пешрави реп бошан ака чи ай и реп нест не ака и блогерия чай нам хеле ака видео ака ма реп машта намекунам ака реп mp3 буроран ака клип бикунан ака инами мо кадом треки беҳтарина гӯш кардӣ кайф кардӣ ҳамин мо ман ака бахр то чихе бугум ака не не агра ма дастуи да гӯш мекунам ака ака ай худо худиёра нагӯ мегӯм ака ай дигарора гуфтесам ай дигарора намедонам ака ай худиё аки хеле бугӯем мастер сура ҳар рӯз реп хондеса ина кеш ҳар рӯз реп хондеса репошон соза но ай худиёра мегӯм нагӯм ай бегунора нест карочи гӯш накардам гӯш кардам тамошо кардам зури бад ман худам шид ту кай клип книга сар мекунӣ чун ба худо ака не охи ака клип дар рости гап сум дар курай ман намехоҳам сума дар чиз раст не охи чӣ ба расход мекунӣ мақсад фоидааш набошад
Хай ҳо аким нафар ҳаста ина студия дурем SP продакшн. Минус заказ намекунем. Барои ки маълум не минус месӯзан. Не минус бо сум месӯзан мо. Ҳастану? Хай бачаҳо канали REYKL да болоай да инҷа буромад. Айни ма фақат реп задам тамом дига ихарин. А мумкин клип ҳам кунам агон бозам я акай до хел бебугам ман як клип та калам мегам диё бурам. Авзал демаш ягод клип мекамедум. Ова. Саломат бош брат, раҳмат барои омадан. Ям нешакам.